دیدی من باقی امیدم حاصلم دل بندی من بختی سفیدم. тамошобинони азиз, субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. ана боз ба сӯи детсад рафта истодаем. ман чун ҳар вақта бо сумкаҳо имрӯз праздники Ҳасан Ҳусейн ва масленица давом дорад. имрӯз дар детсати Малика пухтани блинниро Маликаро сёмка мекардем. ба ҳамин хотир воспитателяш гуфт ки фартук гирам барои блинни ҳамаи маҳсулотро гирам. ба ҳамин хотир бо сумкаҳои пур рафта истодам. хайр, ҳама кӯшишу ғайратҳо барои фарзандон. худоро шукр, шад бош. якум партияро соати 7:05 фелонидам барвақт меравам. мактабашон буд кард. ман аллакай дар ин бора ба шумо гуфтагӣ будам. дуюм партия соати 7:30 аз хона мебуроем. Дети, привет передаем, и я закрываюсь. Привет, подписчики. Ставьте лайк, подписывайтесь. Канал ссылочка в описании. Всем пока. Всем пока. Пока. Тамошобинони азиз, ҳоло барои худам кофе омода мекунам ва баъдан ягон намуд хӯроки нисфирӯзӣ тайёр мекунем. марҳамат хоҳарони азиз, барои нӯшидани қаҳва ба хонаи мо ҳамаатонро меҳмон мекунам бо анами кофеи необычный. ина бинед чӣ хел аҷоиб буд. ҳавои моро бинед тамошобино, чӣ хел офтоб имрӯз. ҳозирам ба пиёзҳо об мерезам. ду рӯз пеш пиёзро шинондагӣ будам. бинед чӣ хел кабуд шудааст. Лиз, дай ей руку. Сейчас поправлю, Мирон. Так, поднимайся. Куда ушел? Ничего страшного, пусть. Сейчас, солнышко. Ой, валенок снялся. Сейчас.
Пампуль, посмотри на меня, зайка. Моя красавица. Сейчас будем танцевать. тамошобинони азиз, имрӯз барои Ҳасан Ҳусейн костюм харидорӣ кардам. Комплект нархаш 1050 рубли, ҳам шим, ҳам ремень ва рубашка бо галстукаш. бисёр хоҳарон пурсидаги буданд ки дар детсад кӯдак бояд дар праздникҳо чихел сару либос пӯшад. аслан кӯдакони манро мураббияшон, яъне васпитателҳо мегӯянд ки чихел сару либос бояд пӯшанд. праздник, ҳар як праздник дар Россия бо ягон намуд стил мегузарад. Масалан, ҳамин праздники Ҳасан Ҳусейн бо стили стиляги мегузарад. Стиляги ин маънои онро дорад ки писарбачаҳо ба монанди ҳамин давраҳои қадим шиму костюм ва анамихел подтяжка барои шим мешавад. Ана ин намуд подтяжка, бо подтяжка бояд шими ярки ва куртаи рубашка ярки пӯшанд бо анамихел подтяжка. Ана ҳаминро стиляги мегӯянд. Дар давраҳои қадим ҳамин модный будаги гӯем. Ва ба ҳамин хотир ман аз сабаби он ки рубашкаҳои цветнояшон майда шудагӣ буд, ба ҳамин хотир аз ҳамин харидорӣ кардам. ҳозир ба шумо нишон медиҳам. ана тамошобинон, ана ин шиммашон. Ман инро аз магазини ҳамин хел ба монанди Планета магазин ҳаст дар шаҳри мо. чизҳои хуб ҳам дорад, чизҳои босифат ҳам, бесифат ҳам дорад. хайр 1050 рубл ба фикрам ин беҳад арзон аст, ба ҳамин хотир гирифт. ва баъдан тамошобинон аз Валберис дуто анаин барои гарданашон доим кушодагӣ, анамин баҳор вақти шамолҳои хунук мешавад, анамин барои гарданашон шарф гӯем, ин хел хамуд гирифтам. дуто 130 рубли аз Валберис. ана тамошобино пӯшидан шербачаҳо костюмашонро як бори дигар такрор мекунам. Нархаш 1050 рубл, ҳам брюк, ҳам рубашка ва ҳам галстук. ҳозир ба шумо нишон медиҳам чӣ гуна стиляга мешавад. ҳозир подтяжка мекунанд. ҳозир нишон медиҳам. чуть подальше встань, сынок. ана тамошобино ана михел подтяжка мекунанд. ҳаминро стиляги мегӯянд. иди сюда, поближе покажу. ана бинед, сифаташ ҳам бад нест. барои 1050 рубл беҳад сифати хуб. ана михел шим. Ҳусейнҷон, биё ту ям нишон, ту ҳаминҷо ест. ана ин Ҳусейнҷон. Сюда повернитесь. боз як хоҳар пурсидаги буданд ки намедонам кадомишон Ҳасан, кадомишон Ҳусейн. ана ин Ҳасанҷон, рубашкаи кабудпӯшидагӣ, сурхпӯшидагӣ Ҳусейнҷон аст. инҳо характеран ҳам ҳар хел ҳастанд. ана ҳамин хел. рӯи Ҳасанҷон кулӯлатар, Ҳусейн бошад рӯш камтар дарозтар. ана ҳамин хел. тамошобино боз ана ин остинаш дароз ҳам мешавад. ана ин хел гардонида. ҳамин хел манжет доштааст. беҳад удобный. тамошобинони азиз, ҳоло хӯроки шом тайёр карда истодам. бо хоҳиши фарзандонам картошка сурх карда истодам. қисми дуюми блинчикпазӣ ҳоло давом дорад. пагоҳ лиза праздник дорад. ана дар ин ҷо хамирро заварной теста кардам бо оби ҷӯш, тухм, орд ва равғанро якҷоя кардаму баъд шир ва баъдан аз болояш оби ҷӯшидагиро рехтам. ҳамин хел хамири заварной шуд. хамирро бинед чӣ хел ана ҳамин тарз. блинчикҳо ҳам тунуки болаззат шуда истоданд. дар ин ҷо бошад хамири нон, хлеб мепазам. барои дуто хлеб хамир шӯридам. На каком уроке ты нарисовала? На окружающем нам задали нарисовать радугу. Радугу, молодец. Спасибо большое. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда. ташаккури зиёд барои просмотратон, барои лайкҳоятон.
ба ҳамаамон осмони софро хоҳонам. дар рӯи замин доимо сулҳ бошад. ба ҳамаатон сарбаландӣ, хонаободӣ, тани сиҳатро таманно дорам.